марди сайёде фарзанди хурдсол дошт ва ҳангоме ки барои шикор рафтан азм намуд, сагашро дар хона ҳамроҳи фарзандаш гузошт, то аз ӯ дар набуданаш нигаҳбонӣ кунад. ҳангоме ки аз шикор бозгашт, сагашро дар дами дар дид, ки чанголҳояш пур аз хун буданд. мард аз худ бехуд шуд ва фикр кард, ки сагаш фарзандашро даридааст ва нохудогоҳ милтиқашро бароварда ба пешонии саг мепаронад. ӯ ҳангоме ки ба хона ворид шуд, гургеро дид, ки дар оғӯши хун мурдааст ва фарзандаш каноре сиҳату солим аст. дӯстони гиромӣ, аз ин рӯ пеш аз оне ки ба иҷрои амале даст мезанем, бояд пеш аз он ба дурустии он боварӣ ҳосил намоем, то дар оянда пушаймон нагардем.